барои гузаштани границаи Украина ва Казахстан шумо метавонед дар инами номерҳо занг бизанед. мо шумо да ваъда метем. Мошинҳои нав, мошинҳои иномарка дар раҳ бароҳат меравен меоен ва интернет вайфай ҳамаш бепул, бехатарӣ ва суҳбати бародарона дар дуруни мошин. Чанд сол шуд ки ҳами компания одаморо мебара меора, агон кас шикоят кардагӣ нест. Мошинҳо ҳар рӯз рафта омада истанд ва шумо дер намекунед, ба вақти соаташ ҳуҷҷатотуна таҳ карда мемонед. Номерҳо дар экранотон бародаро ва номерҳо дар таги видео ҳастай. Марҳамат занг бизанед, ҳама вақт шабу рӯз дар хизмати шумо. мо хурсандем ки шумо бо мо ҳастед. ба фикри ман бисёр одамон медонанд ки я инами духтар дар бораи Мадина Басаева рост гапа бугӯ, ман намехостам я пиарит кардан. Мара бисёр мегуфтан Фарид дар бораи ми нақл кун. Ман рост гапа бугӯ намедонам дар бораи чӣ нақл кунам ва бугӯ кия чӣ кора. Ва ки ба фикрам вақташ омад нақл кардан дар бораи ми духтар. Ва чар ки шумо бародаро медонед чӣ кор кардагия. Камтар пеш дар як видеороликаш хай ба фикрам дидагия ин озима чӣ мемонам. Чо тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Ты читаешь Библию, а я Коран. Оттун медони чиҳо мегӯӣ? Фикр мекунӣ ки ту чиҳо мегӯӣ? Ты слушаешь святыню, а я азан. Ты читаешь молитвы, а я намаз. Какая разница, кто мы, Бог за нас. У тебя крест, у меня луна. И помни, я не один, и ты не одна. С небес на нас смотрит великий Аллах. Всегда с нами Бог, Он в наших сердцах. ва рост гапа бугӯ, ман намедонам духтара кадом миллата, тоҷика ёки узбека ёки догистония ёки киҷогия. Рост гапа бугӯ, чанд видеороликоша дидам дар интернет, ба эронирам хондагиай, ба тоҷикирам хондагиай, яъне худаш не, яъне мисол даҳанша ҷумондагиай ба сурудои тоҷикив, афғонив, эронив, ҳамхе. ва чале ки ман дар пеш мегуфтам, мегуфтам духтарак тоҷикай, аки фаҳандро я ки ҷоя ва ҳами кори кардагиш. Рост гапа бугӯ, мардам нафорид чхеле ки мисол бисёриҳои шумо да пайдо мешаванд беномусое ки бо менависанд дар комментариҳои ма ёки дар комментариҳои дигар бародарое ки ҳами хабара нақл кардагиянд ки шумо неправед, шумо хахтонира ҳаматон медонед. Чхеле ки худаш мегӯяд, духтарак дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунад ва я в чудесном городе Екатеринбург 18 сола 19 сола ҳай ва чхеле ки бародаро гуфтам бетоврат ва саралич вообще ман рост гапа бугӯ, ба фикри ман ҳақ надорам ҳами духтарак ҳами китоборо қапидан ва бо тем более бо қатишон клип кардан. У кого были такие случаи, напишите, пожалуйста, как вы с этим переборолись, что вы сделали? Ман рост гапа бугӯ, пеш ҳеҷ чизо надида будам ки дар агон клипошон дамо китоби Қуръона истифода баранд. Нет. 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 Я ненавижу общество уродов, в котором я сейчас живу. Не, ничего не говори, не. Здесь каждый третий самородок лжет, справляя в нас свою нужду. Я презираю человека за то, что он без совести своей, глотая нагло слюни без привета, сжирая добрые сердца людей. Стараемся поднять вам настроение. Мне кажется, людей так начнем пугать. баъде ки ман видеообращениҳои бародароро дидам дар YouTube, дидам ҳами ролики худша даромадам, Instagram даромадам, ВКонтакте, ҳама ҷоша дидам ва навистамаш ки нест приложение, яъне гуфтам ҳами духтарак хали официально даму Instagram дар ҷое ки ҳама мисол видео мебарора, ҳамунҷа бигум хали як видеообращение кунам, мисол
якимш какие хадига корора намекунам ва мисол бахшиш пурса. Конечно же, аввал бахшиш пурса дар кора худо бисёр одамон ҳастанд ки хали чизора намефаҳманд ва мумкин ки дар оқибат ҳамин кор агон чизи безе ба худаш бурора. Ва ма комментарияи видеора хондам, ира қапидан дар кора, ира задан дар кора, ира сар шакал кардан дар кора. Инам хали комментарияи бисёр будан ва бародаро ма барои гуфтам ки мисол ам духтара худаш як хали бахшиш пурса ки намедонам ам хали чикнаки агон проблема нашаваша. Эта игра называется «Найди Мадину». Где Мадина? Ва чхали ки шумо фаҳмидед ма да ҷавоб надод ва на да друзия да бави кард. Чхали ки мисол ма ба худам мегум гуфти гапо як шансаш додем, хай истифода набурд. Убери его, пожалуйста. Жил кто-то еще у тебя. Убери его сама. А он ползет. Убери его, пожалуйста, он не снимает. Ва чхали ки ба фикрам фаҳмидед вай на да сообщение ма ҷавоб дод, на мара да друзиёш да бави кард. Ба фикрам баъди ки ҳамин ролик меброя вай мада мумкин бинависа ки агон хали гапи безе бинависа ва морам ба ҷавобаш додан метонем ку. Меня зовут Мадина. Мадина? Есть двор! Гуфти як мардак ты ки? Ты ки хидат ки мисол тами корора мекини ма ҳайрон мешам тар хали ба худ биё камтар худ биқаба бача барои гуфти гапо лайк просмотр ва реклама фурӯхтани хали кардан дар кор нестай ва ту ба фикр метонисти ба ҳагон чизое ки озе хайп дай мисол хута камтар знаменититар ки не ки ва рости гапа бигум ҳамин суруд мада маҳқул набудай аввал не ки бисёр бародарое ки дар ҳами ҷои мо ҳастанд гӯш мекунанд чихе ту дар суруд мегӯӣ ки ту байт хондасти яъне ту коре кардасти ки зидди ислом ай мисол ту байт хондасти бо дар он байт мегӯӣ ки ман китоби қуръон мехонам ман намоз мехонам не ки бо ту дар бораи ҳамин бо байт хондасти где логика нест дар ҳамун артист рози гапа бигум намедонам ки ҳамун ҳофиз ва барои чи ӯ ҳофиза вообще мондагиам хали сурудора хондан. Ты читаешь Библию, а я Коран. Ты слушаешь святыню, а я азан. Ты читаешь молитвы, а я намаз. Хача ки фаҳмидем кори ҳамин духтарак инам хали байтхонӣ инам хали короҳай ва ба ҳамин хача знаменитӣ кардагиад дар мубайни халқ. Ба фикри ман бисёр тоҷико доранд инстаграм ва баъдро хутон чихеле ки диден мисол кори багем дар ислом ҷо мегира ва баъдро ма хафат шумо як хоҳиш дорам ҳама шумо дар инстаграм ҳастед ва ҳаматон медонед инстаграми он духтара биёен ҳамамон кадоме ки амҷа да подписатсия кардагиай дар ҳамун инстаграми ҳаму просто отписаться кунен хутон айму страницаи вай бигирен мисол вай аз знаменитӣ накунен рости гапа бигем бисёр одамо фахр мекарданд ки ҳамин тоҷикай овози бигем мо изо мекашем ки ҳамин тоҷикай бародаро ки мисол ай байни тоҷико ҳам хали духтаро буромадагиянд ки инам хали коро мекунанд ва вообще духтаро дар биго лайф блин хай куҷа отдельна темае ва мумкин агон рӯз ман дар бора намерам гап занам дар инстаграми худаш ҳамин ролик нестай ва ба фикри ман куруш кардагиай баъди ки мисол фаҳмидагиай ки хатогӣ кардагиай ва рости гапа бигум фаҳмидагирам нестай баъде ки комментария нависондагиан комментариёи безеб ҳақорат угроза ва ҳамхали чизо ба фикрам тарсидагие ки дар агон ҷо хай меқапанашо ки агон воқеа безеб мешава хай мо тарафдори ирам нестем хубаш нашава ва ҳамин чизо тарсидагие ва ман гуфтанем ки ай худо тарсидагӣ нест ҳамин чизо тарсидагие ки мисол дар агон ҷо агон проблема мешаваша ва ҳамин ролика кур кардагие. Ухо у меня сломано. Вот, короче, смотрите. Чаро ки мисол духтароро мо медидем дар биго лайф духтарои тоҷика сигарет кашидастиян пива хӯрдастиян мастан ва дигар чизо и бигем дар пеши и чиз ҳичияй ва вақте ки ба китоби қуръон сар лич бо дар болои байт клип кардастӣ и уже тамом и уже бигем уже дно точка все дига ай чиз ба фикри ман мумкин ягон чизи безебо наброя обращение дорам дар ҳамун духтарак ба фикри вай мара мебина видеора мепартоян шаҷороҳошо ки ягон шиносош ки мисол фарик дар бораи гап задагиай дар ютуб ва Мадина Басаева ҳамин видеоро ту по-любому мебинӣ ва ман мехоҳам ту да бигум ки кани таланти ту талант надорӣ ту ай рӯи таланти дигар ҳофизо хита знаменитӣ кардагӣ ҷимонда даҳанда ту хита як бор фикр ки ту бездарни одами ба фикри ман ай супас хита тоҷик нагир агар ки пеш дар агон ҷо мегуфтӣ ки ту тоҷикӣ барое ки ту
шарманда кади мисол халқи мора, барои ки халқи мо ҳамаш мусулмонанд ва ту мусулмононро шарманда кади ба клипот. Рости гапа бигум хай бо фикр ки кадом одам дар вақти байтхонӣ чизои исломиро истифода мебарад, яъне мо ҳофизо ма да фарқ дора ва ёки ҷогиян киян нестанд. Вообще дар болои музика дар сурудхонӣ шумо чӣ хел чизои мусулмониро номбар мекунед? Як ва дуюм чӣ хел бо ту мегири китоба клип мекунӣ? Рости гапа бигум это верх наглости. Ты медони ма чӣ гуфтестам, это уже верх наглости, уже надора, уже дальше нестай. Ва намедонам ты китоба гуфти як бародаре ки ваям видеоблогера, китоба дагиҷо монди вақте ки баъд китоба бардошти бо монди дар замин. Дагиҷо монди китоба дар замин ё ки дар агон болои стол дар пеши пот дагиҷо. Ты вообще беақли, ақл дори? Рости гапа бигум ма намехоҳам ай рамкаи приличия бубурам, не ки мисол маҷбур мекунӣ ки хали одамо ролик кунанд ва комментариё безеб бинависанд ва дар кор набуд ҳамин кора кардан ва партофтан. Ва матала як саид метавам ки як моҳ ду моҳ вообще ай назари одамо нест шав. На буро ролик, на видео ё ки як бахшиш пурса қалам, барои ки сари одамо вайрон шудагай. Ҳеҷ катара ман намекунам ки видео нак видео карданги дар бораи чизе мехоҳи видео карданги байхон клип съёмка ки намедонам любой кор бикун, не ки дар чизо хута надро дар ислом хута надро, барои ки ай либоспӯшӣ ай мисол ҳама ҷод маълуме ки хеле ай ислом дури ва бароям ка хубуш надода чизе ки ту намефаҳмӣ, чизе ки ту дар кор нестай, чизе ки ту интересоваться намекунӣ ҳамин чизо ва надоро. Ладно. Ну, не уговаривайте меня так сильно. Ту просто хости ба ҳамин шеъре ки ҳозир дар мобайни ҳама ҷо ҳамин шеър хондестай, ҳамин шеър ҳамоси гапа бигум шум дидагиам, ҳамин шеъре ки хитон фаҳмиден, ҳамин шеър дар ҳама ҷо гӯш кардеси, ҳамин шеър бигем хитай ҳама ҷо дар ҳасте. Ту хости ба ҳамин шеър хита заминӣ кунӣ ба ҳамин суруд, не ки нашид и кори ту вообще кори безеб буд. Ба фикри май беғарзи май бо чанд каси дига тара фаҳмондагӣ дар видеообращения, мумкин кадоми бародарое ки дар Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, мумкин як пеш тура бифаҳмонанд ки хали коро дар кор набуд. Мисол ба фикри ҳамаша фаҳмондагӣ ва бисёр дар бораи гап заданам дар кор нест. Хай бародарои азиз, инам хали гапи кор буд, бахшиш кадом меда ки ман ягон мисол гапи маъқул набуд. Хай чисто мнение май, шуморо ҳамехе фикр дорем бахтона ва ҳеҷ ка бояд против фикри шумо набошам. Ҳаматон дар раҳмат барое ки видеоро тамошо карден, подписаться кунед на инстаграми ҳам духтарак. Бародаро дар инҷа дута чоркунҷа пайдо мешавад, дар инҷа дута ролики пешинай. Агар ки кадоме ки тамошо кардагӣ набуд, тамошо кунед инҷа дарак, ина ду. Ҳаминҷа дар шумо бародаро видеои пешинои моро мебинед ва дар болои рӯи ма метавонед подписаться кунед дар канал. Поҷиқен болои рӯи мара подписаться кунед. Ҳама да хай.